роҳрав сани муассиса ва толору дигар маконҳои маркази синамои ба номи низомии шаҳри Боку давоми чанд рӯз бо афиша варақаҳои маълумотӣ ва чеҳраҳои синамосозону ҳунармандони тоҷикистони зебо оро ёфта буд. Зеро сар аз 20 май дар ин толори боҳашамати ҷумҳурии Озарбойҷон дар ҳошияи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин кишвар рӯзҳои синамои тоҷик доир гардид. беҳтарин офаридаҳои синамои мамлакати мо ки маҳсули кори филмбардорони Тоҷикистон дар солҳои гуногун буданд ба бинандагони озарӣ давоми ин рӯзҳо пешниҳод карда шуд. дар расми ифтитоҳи тадбири мазкур роҳбарияти муассисаи давлатии Тоҷикфилм иштирок карда ву чорабинии имрӯзаро идомаи ҳамкории хуби синамосозони ду кишвар маънӣ дод карданд ки бо азму иродаи сарони ду давлат ҳамсон ба дигар бахшу соҳаҳо ин раванд сол то сол ба зинаҳои нав расида истодааст. бо тайяи нақшаи ҳамкорӣ дар самти табодули таҷриба, тайяи филмҳои муштарак ва намоиши филмҳо, додугирифт миёни синамосозони тоҷику озари оянда боз ҳам густариши бештар пайдо хоҳад кард, таъкид шуд дар чорабинӣ. директори хазинаи давлатии синамои ҷумҳурии Озарбойҷон низ бо тасдиқи чунин ҳадафу нақшаҳо иброз намуд, ки чунин ҳамкориҳои дуҷониба миёни филмбардорони Тоҷикистону Озарбойҷон реша пайвандиҳои таърихӣ доранд ва аз санҷишҳои зиёди вақтӣ ҳам гузаштаанд. феълан танҳо ва танҳо майлу таваҷҷӯҳ ба густариши чунин ҳамкориҳост, таъкид шуд дар расми ифтитоҳи рӯзҳои синамои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Озарбойҷон. ҳамчун рамзи хотираву нишон аз ҳамкориҳои хуб ҷонибҳо ба ҳамдигар тӯҳфаҳои хотиравиам тақдим карданд. бояд қайд кард, ки рӯзҳои синамои тоҷик дар Озарбойҷон сар аз 20 то 23 май идома кард, ки дурдонаи филмҳои тоҷикӣ дар он ба доираи васеъи тамошобинони ин кишвар пешниҳод гардид. аз ҷумла рӯзҳои синаморо филми машҳури Рустам ва Суроб, офаридае ки солиёни зиёд миёни қавму миллатҳои гуногун маҳбубият дошт ва феълан ҳам дорад, оғоз бахшид. аз он ки ин филмнома ҷоизаи нахустин синамо ҷашнвораи умумии иттифоқиро дар Тифлис соли 1972 соҳиб гардида буд ва имрӯз ҳам дар ёду хотироти мардум боқист, ба тамошои он доираи васеъи тамошобинон омаданд. ҷашнвораи синамои тоҷикро дар ҷумҳурии Озарбойҷон филми ҳунари Дов дар рӯзи дуюм идома бахшид. филме ки масъули синамои миллӣ дар замони соҳибистиқлолист ва бо сабку санъати баланд рӯи экран омадааст. дар тамошои филми оинаи беҷилои коргардони маъруфи тоҷик Носир Саидов низ дар идомаи рӯзҳои синамо тамошобинони зиёд иштирок кардаву онро диданд. филме ки воқеан ҳам бо маҳорати хос ва касбияти баланд тайя ва бандубаст гардидааст, ба тамошобинони озари зиёд писанду қобили қабул гардид. оинаи беҷило воқеан ҳам ба ин ҷашнвора ҷилову рангҳои гуногун ва ҳиссиёту ҳаяҷони зиёд бахшид. дар дунё одамони хайрхоҳ хело зиёданд, ҳамааш хуб мешавад. аз тариқу тамаддун ва фарҳангу оини тоҷикона бошад мардуми Озарбойҷон бо тамошои филми Шинохти Сараз, ки соли 2020 рӯи синамо баромада буд, ошноӣ бештар пайдо карданд. гӯшаеро аз Тоҷикистон тариқи ин филм диданд, ки таърихи беш аз 5500 сола дорад ва дар он ҳазорон ҳазор суннат, расму оин, шеваи зиндагиву рӯзгор, санъати шаҳрдориву шаҳрсозӣ ниҳон гардидааст. дар маҷмӯи ин рӯзҳо экрани синамои толорҳои Озарбойҷон макони муаррифии арзишҳои миллӣ, қиссаву рӯзгори мардуми мо ба доираи васеъи тамошобинон буд ва ин рӯзҳо дар таърихи муносибатҳои фарҳангии Тоҷикистону Озарбойҷон боз саҳифаи навро ифтитоҳ намудаву нақшаҳоро барои ҳамкориҳои минбаъда мушаххастар кард.